Усолтан абадия тамашера зиёд кардам ай тире зараи бобой барфира нигоҳ кардам хонаи ҳамсоя омад хонаи хидмон наёмад шери мара гӯш накард ман да падарка наёвард усолтан абадия тамашера зиёд кардам ай тире зараи бобой барфира нигоҳ кардам хонаи ҳамсоя омад хонаи хидмон наёмад шери мара гӯш накард ман да падарка атаҷон ман зиёд кардам 10 шери рӯдакира ай математика 5 гирифтам деюм 4-1 да пеши дом ҷанг накардам қати ягон бача аки соли навида мебарим а пеши арча ҷурӯҳои ма қати бобои барфи сурат доранд уво барои соли нава салюту маска доранд ман ҳечи надорам ата некиёли ты ай россия биёй мадам арчи мехари марам тамошо мебари ата ранги ҷурӯҳом мадам платинкаи нав мехари барои поҳом мадам перчатки мехарим барои барфозӣ ёки ранги усолама да дастом наски дозам атаҷон хона биё дигар россия нараина атаи ягон ҷураи ман намерава биё чама мегирем мерем пеши сомонӣ ҳуҷҷата сохтан арчай калони соли навӣ усолтан абадия тамашера зиёд кардам ай тире зараи бобои барфира нигоҳ кардам хонаи ҳамсоя омад хонаи хидмон наёмад шери мара гӯш накард ман да падарка наёвард усолтан абадия тамашера зиёд кардам ай тире зараи бобои барфира нигоҳ кардам хонаи ҳамсоя омад хонаи хидмон наёмад шери мара гӯш накард ман да падарка наёвард кӯдак холӣ мекард дилча модар намондаш хабки бачам ин солам омада наметона атайт кӯдак ҳам кард сарша ба чашмои лиқиёваш телефона партов замин да давид сани ҷои ховаш падар беовоз гирья мекардай пушти телефон ғариба ноилоҷа намефаҳма бачаҷон ин кӯдак фақат орзуҳои кӯдакиша гуфтестай фаҳмида иҷро кардан наметона падар сухтестай ё ин кӯдак сурати арчара албом дадора сурати бобои барфирам сурати бозичорам ин кӯдак мехоҳад ки орзуҳош амалӣ шава мехоҳад ки аташ тоҷикистон раҳӣ шава афсӯс ин кӯдак намефаҳма дарди падара афсӯс дида наметона паси пардара нафаҳмид аташ барои ҳамин кор дора шабу рӯз хиёл кард ки аташ ира намедораша дӯст усолтан абадия тамашера зиёд кардам ай тире зараи бобои барфира нигоҳ кардам хонаи ҳамсоя омад хонаи хидмон наёмад шери мара гӯш накард ман да падарка наёвард усолтан абадия тамашера зиёд кардам ай тире зараи бобои барфира нигоҳ кардам хонаи ҳамсоя омад хонаи хидмон наёмад шери мара гӯш накард ман да падарка наёвард